салом тамошобинони гиромӣ, барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин рӯйдодҳои имрӯз пешниҳоди шумо мегардонем. Дар студия Теҳрони Абдусамад. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. раванди корҳои ободонӣ дар шаҳри Душанбе, тақвияти тадбирҳои сохтмонӣ дар бунёди биноҳои истиқоматии хуштар. ташкили мулоқотҳои судманд дар ноҳияҳои шаҳр, ҳадаф тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ. тақвияти кори нозирони роҳ дар шаҳри Душанбе, пешгирии фаъолияти таксиҳои кироякаши ғайриқонунӣ. мувофиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе, консепсияи меъморӣ ва шаҳрсозии кӯчаи Садриддин Айнӣ аз буриши хиёбони Рӯдаке то буриши кӯчаи Дӯстии Халқҳо таҳия гардида, дар ин замина бунёди зиёда аз 50 бинои баландошунаи истиқоматӣ пешбинӣ гардидааст. тавре ба мушоҳида мерасад, дар ду канори роҳи мошингарди кӯчаи мазкур аллакай ба ҷои биноҳои кӯҳнасохти муҳлати истифодаашон гузашта, шумораи зиёди биноҳои баландошунаи истиқоматии муосир бо ҷалби ширкатҳои соҳибтаҷрибаи сохтмонӣ қомат афрохтаанд. дар ин замина ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди партнёр дар кӯчаи Айнӣ 45 бунёди 9 бинои баландошунаи истиқоматӣ иборат аз 16 ва 18 ошонаро ба зимма дорад. мувофиқи нақша, масоҳати умумии қитъаи сохтмонӣ 25 000 метри мураббаъро ташкил медиҳад ки аз он 9802 метр ба масоҳати зери сохтмон рост меояд. соли 2021 ду бинои шафати роҳи асосӣ ҳамчун иншооти ҷашнӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо риояи талаботи меъёрҳои сохтмонӣ бунёд гардида мавриди истифода қарор дода шуд. айни ҳол дар марҳилаи дуюм 4 бинои бисёр баландошунаи 18 ошона сохтмонои он идома ёфта истодааст ки 2 бинои 18 ошона ба анҷом расидааст ва 2 бинои 18 ошонаи истиқоматии дигар то 11 ошона корҳои оҳану бетонӣ ва корҳои чиндани ғишто рафта истодааст. албатта сифати кор аз тарафи шахсони масъул ва аз тарафи назоратчиҳои давлатӣ, назоратчиҳои муаллифӣ ва назоратчиҳои техникӣ ки аз тарафи худи ширкат масъул мебошанд, сифатҳои корро назорат мекунанд. шароити меҳнат аз тарафи ширкати партнёр барои кормандон хуб баро монда шудааст. айни замон бунёди 4 бинои дигар идома дошта, дар 2 адади он корҳои оҳану бетонӣ ба анҷом расида, бинокорон ба корҳои ороиши намӯи берунӣ ва дохили биноҳо машғуланд. дар иншоот 240 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ бо шароити зарурии меҳнат ва маоши саривақтӣ таъмин мебошанд. дар ширкати партнёр тӯли 10 сол кор мекунем. шароитош хеле нағз муҳайё кардагӣ, анҷомҳои корӣ, асбобҳои корӣ, се вақт авқоти гарм таъмин карда шудагӣ, музди меҳнаташам вақту соаташ хати мегирем. сохтмончиён дар баробари дигар корҳо ба ороиши намои берунӣ, насби фибробетон, шишабандии тирезаҳо ва ободонии гирду атроф машғуланд. ҳамаи ин корҳо дар мувофиқа бо сароясати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе анҷом дода мешавад. бинокорон кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки корҳои ба зиммадоштаашонро мутобиқ ба талаботи меъёрҳои сохтмонӣ иҷро намоянд. дар ширкати сохтмонии партнёр ҳамчун ба ҳайси меъмор фаъолият намуда корҳои лоиҳакашӣ, дизайнерӣ ва инчунин назорати муаллифи корҳои пардозгарӣ ва ободонии мавзеъро ба уҳда дорам. биноҳое ки мо ба истифода додаем, кӯшиш кардаем ки ҳамаи он талаботҳое ки дар меъёр қоидаҳои шаҳрсозӣ ва талаботҳои амалкунанда муқаррар шудааст, кӯшиш карда истодаем ки ба анҷом расонем. аввалин дараҷа бехатарӣ, дизайни замонавии даромадҳои биноҳо, дар ҳар як бино 3 адад лифт, инчунин дар ободонии мавзеъҳо аҳамияти ҷиддӣ медиҳем ва соябонҳо, ҷои бозии кӯдакон, истироҳати калонсолон ва машқхунӣ ба назар гирифтаем. мо кӯшиш мекунем ки биноҳои мо дар шаҳри Душанбе аз ҷиҳати сифат ва зебогӣ намунавӣ бошанд. дар чанд бинои дигари иншоот корҳои заминӣ барои омодасозии таҳкурсии асосӣ идома дорад. мувофиқи лоиҳа дар ин ҷо бунёди якчанд майдончаи варзишӣ, ҷои бозии кӯдакон ва истироҳати калонсолон, ҳамчунин дигар инфраструктураи зарурӣ ба инобат гирифта шудааст. ин маҷмӯаи биноҳои истиқоматӣ бо номи рамзӣ Бустон Сити, ки дар ҷои биноҳои фарсуда қомат меафрозанд, оянда ба макони писандидаи сокинону меҳмонони пойтахт табдил хоҳад ёфт.
мубориза бо коррупсия ва решака намудани он яке аз омилҳои рушду пешрафти ҷомеа ба ҳисоб меравад. бо мақсади бартараф намудани омилҳои мусоидаткунанда ба ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта аз ҷониби кормандони сохторҳои масъул пайваста тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. ин навбат дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32 ноҳияи Сино мулоқоти кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бо роҳбарияти муассиса ва падару модари хонандагон доир шуд. гузориши ҳамкоронамон аз ҷараёни мулоқот. ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати муқовимат ба коррупсия мунтазам чораҳои мақсаднокро роҳандозӣ намуда барои ба вуҷуд овардани фазои зидди коррупсионӣ заминаҳои ташкили ҳуқуқиро муҳайё кардааст ва минбаъд низ вобаста ба рушди бо сурати муносибатҳои нав ин иқдом идома дода мешавад. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32 ноҳияи Сино бо иштироки масъулини раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино бо роҳбарият ва падару модарони хонандагон мулоқот баргузор шуд. зимни суханронӣ масъулин қайд намуданд ки стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва нақшаи чорабиниҳои амалисозии стратегияи мазкур барои марҳилаи якум бо назардошти он ки молати амалии стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 дар асоси нақшаи кори шӯрои миллии муқовимат бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2020 ба итмом расид. ҷиҳати идома додани амалисозии чорабиниҳо оиди муқовимат ба коррупсия бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 август соли 2021 таздиқ карда шудааст. мақсаду мароми стратегияи мазкур ҷиҳати паст кардани сатҳи коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мунтазам бартараф намудани монеаҳо, фароҳам овардани шароит барои рушди иқтисодиёт, инкишофи арзишҳои демократӣ, баландбардоштани некуаҳволии мардум равона карда шудааст. дар ҷараёни мулоқот намояндагони раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон низ андешаҳои худро баён доштанд. ҷавонон дар кишвари мо ҳамчун нерӯи созанда эътироф гардида таваҷҷӯҳ ба кору фаъолияти онҳо дар ҳама зинаҳо зиёд аст. бо мақсади тарбияи ин қишри ҷомеа дар рӯҳияи меҳанпарастӣ аз ҷониби сохтору мақомоти марбута пайваста тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. зимнан дар ноҳияи Фирдавсӣ вобаста ба ин самт хонишҳои сиёсиву маърифатӣ ташкил шудааст. тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватанпарастӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, саҳмгузорӣ дар раванди корҳои ободониву тозакорӣ ва тақвияти фарҳанги миллӣ аз ҷумлаи мақсадҳои ташкили чорабинии маърифатӣ дар литсеи касбии дузандагии шаҳри Душанбе буд ки бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ созмон дода шуд. дар ин тадбир намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва масъулини сохтору бахшҳои марбутаи ноҳиявӣ ширкати фаъол доштанд ва бо таълимгирандагони ин муассисаи касбӣ мулоқоти судманду созандаро анҷом доданд. гуфта мешавад ки миёни ҷавонон чунин тадбирҳои маърифатӣ пайваста гузаронда мешавад. дар раванди ҳамоиши маърифатӣ масъулини сохторҳои марбутаи ноҳиявӣ баромад намуда бандҳои паёмро ба сокинон шаҳр доданд. гуфта шуд ки зимни ирояи паёми худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи самтҳои сиёсати дохиливу хориҷии мамлакатро таҳлил намуда барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинон ва рушди бахшҳои гуногуни ҷомеа таклифу пешниҳодҳои худро баён доштанд. маданияти шаҳрнишинӣ ва риояи одоби он вазифаи ҳар як сокини пойтахт аст. мутаассифона имрӯзҳо дар бархи шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт мушоҳида мегардад ки сокинон ин талаботро риоя намекунанд. дар раванди мулоқоти вохӯрӣ масъулин дар самти бароши саривақтии партовҳо аз шаҳраку маҳаллаҳо ба нуқтаҳои муайян гузоштани партовҳо аз ҷониби сокинон, ба ӯҳдаи хурдсолона гузоштани интиқоли партовҳо ва дигар масъалаҳои вобастаи бахши коммуналиву ободонӣ баромад намуда аз донишҷӯён тақозо намуданд ки дар самти ободониву созандагӣ бояд ҳар як шаҳрванди пойтахт саҳми арзандаи худро гузорад. маданияти либоспӯшӣ низ аз ҷумлаи мавзӯъҳои баррасишуда дар ин мулоқот буд. зикр рафт ки либоспӯшии тоҷикон аз қадим аз дигар халқҳо фарқ карда бо тарзи духт, нақшу нигор ва истифодаи он ба куллӣ тафовут дорад ва як ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ маҳсуб меёбад. аз ин рӯ риоя кардану ба бар намудани либосҳои миллӣ бояд барои ҳар як соҳибватан шараф бошад. инчунин донистани тарзи либоспӯшӣ ва риояи он дар муҳити атроф ба фарҳанги миллӣ таъсир расонда сатҳи ҷаҳонбинӣ, маданият ва завқи зебоипарастии соҳиби онро ифода ва муаррифӣ менамояд. яке аз падидаҳои даҳшатбор ва ҷаҳонсоз ки имрӯз башариятро нигарон кардааст терроризм ва экстремизм мебошад.
امروز بنی بشر زیر این مفهوم‌ها دهشت، کشتار، ویرانی، ناداری و محرومیت را می‌فهمند. زیرا آن مقابل انسانیت روانه شده است. برای پیشگیری میل جوانان از این عملهای نامطلوب، مسئولین و کارمندان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور این نوبت با استادان و دانشجویان کالج تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام محمد عاصمی ملاقات دایر نمودند. تفصیلات بیشتر در تهیه همکارانمان. در وخوری مسئولین کارمندان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور که با استادان و دانشجویان کالج تکنیکی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام محمد عاصمی دایر کرده شد، استادان و دانشجویان کالج مذکور اشتراک و سخنرانی نمودند. ضمن همایش قید گردید که با ifade اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تروریست دین، ملت و وطن ندارد. متاسفانه بعضی جامعه شناسان این پدیده ننگین رو به اسلام مربوط می‌دانند که اشتباهی محض است. اینچنین در ادامه دایر به خطر میل جوانان به برخی گروه‌های افراطی و تربیت آنها در راه راست مسئولین اندیشه‌های خود را بیان نمودند. گفته شد که حالا برای جوانان در مملکت شرایط سازگار فراهم شده است که آنها باید از آن همه طرفه استفاده نمایند. واقعا هم طول 31 سال استقلال دولتی ما خود شاهد هستیم که با چی دستاوردها ما نائل گشتیم. من همچون مسئول ساحه کار با جوانان و ورزش در ناحیه به همه جوانان گفتنی هم که همین قدر دستاوردها برای ما جوانان است که بهر پیشبرد همین دولت و ملت باید که سهم ارزنده خود را گذاریم و پیرو اصلی پیشوای ملت باشیم. زیرکی سیاسی را از دست نداده بر ضد همین تروریسم و اکستریمیسم باید که مبارزه بریم. مشکلات اکستریمیسم و تروریسم امروز اکثر جامعه جهان را فرا گرفته به خطر بزرگی سیاره تبدیل شده است و امروز همگان برای برطرف کردن این وبای عصر مبارزه میبرند. از جمله جمهوری تاجیکستان نیز در این جهت همیشه فعال میباشد. این نکته تاکید شد ضمن سخنرانی اشتراکداران در همایش نوبتی. برآمدکنندگان ابراز داشتند که به این گونه گروه‌ها مخصوصا جوانان گمراه و کم سواد شامل شده دست به خرابکاری میزنند. در این جهت از جوانان دعوت به عمل آورد شد که زیرکی سیاسی را از دست نداده بهر از خود نمودن دانش‌های زمانوی تلاش ورزند. تاکید رفت که امنیت پدیده است که دائم به تحکیم و حفظ نیاز دارد. عامل‌ها و ظهورات گوناگون وجود دارد که به امنیت ملی تهدید می‌کنند. از این رو همگان را ضرور است برای حفظ ثبات و امنیت سهمگذار باشند. جای یادآوری است که سال تا سال در پایتخت با توجه رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه سطح خدمترسانی راه و نقلیات بهتر شده، اینفراساختور موجوده نیز در مثال تعمیر راهها و پل و دیگر انشاءات با طلبات موافق شده است. ولی در این برابر از جانب رانندگان نادیده گرفتن این همه شرایط و طلبات موجوده باعث ناراحتی به اشتراکچیان دیگر حرکت در راه می‌گردد. با مقصد برطرف نمودن چنین مشکلی‌ها از جانب کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه پیوسته در پایتخت چاره و تدبیرهای سودمند عملی می‌گردد. مورد ذکر است که همروزه شماره زیادی واسطه‌های نقلیات شخصی و جمعیتی در حدود شهر دوشنبه رفت و آمد می‌نمایند که در صورت رعایت نشدن قاعده‌های حرکت در راه از جانب رانندگان مشکلی پیش می‌آید که از جمله آن تنبشوی در کوچه و خیابان‌ها میباشد. از این رو ضرور است که همگان قاعده‌های حرکت در راه را به طور حتمی رعایت نمایند. ورود واسطه‌های نقلیات شخصی، کرایه‌کش تاکسی از شهر و ناحیه‌های تابع مرکز و شهر دوشنبه یکی از مشکلات دیگر سمت مسافربری در پایتخت است. زیرا تحلیل‌ها نشان می‌دهند که واسطه‌های نقلیات مسافرکشی تاکسی از شهرهای وحدت، حصار و ناحیه رودکی همروزه وارد شهر دوشنبه شده به مسافرکشانی مشغول می‌شوند. تعداد چنین واسطه‌های نقلیات با رقم‌های زرد سلسله TT تخمیناً 800,000 عدد و واسطه‌های نقلیات شخصی که غیر قانونی در پایتخت به مسافرکشانی مشغولند تخمیناً 2,500,000 عدد را تشکیل می‌دهند. با در نظر داشت آن که در شهر دوشنبه زیاد از 50,000 عدد واسطه‌های نقلیات به قید گرفته شده است، قسم زیادی آن در حرکت همروزه اشتراک می‌نمایند. وارد شدن تاکسی‌های شهر و ناحیه‌های تابع مرکز وضعیت را باز هم مشکل‌تر گردانده به تنبشوی در بسیار کوچه و خیابان‌ها آورده می‌رساند. همین است که از جانب کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه پیوسته چاره و تدبیرهای صحوی عملی می‌گردد، ولی در این سمت معرفت رانندگان نیز باید بلند برداشته شود.
риояи одоби шаҳрнишинӣ ва иҷрои талаботи шаҳрдорӣ бахусус қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз маданияту фарҳанги ронандагон вобастагӣ калон дорад. аз ин лиҳоз ронандагонро мебояд ки зимни идораи воситаи нақлиёт барои таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ талаботи қонунгузориро ба пуррагӣ иҷро намоянд. бо дастовардҳои пайваста ва иқдомҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри душанбе таи солҳои охир инфраструктураи нақлиётӣ дар пойтахти кишвар рӯ ба инкишоф ниҳуда бо маротиб рушд карда истоданд. новобаста аз он корҳое ки аз тарафи роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ риёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе барои таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ гузаронида мешавад. тол ҳастанд ронандагоне ки бархилофи талаботу қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон амал намуда дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри душанбе дар раванди ҳаракат иштирок мекунанд. қоидавайронкое ки дар ҳудуди шаҳри душанбе рӯзҳои ба чашм мерасанд, ин беиҷозатнома ва ғайриқонунӣ ба фаъолияти мусофиркашонӣ машғул гаштани ронандагони хурди таксӣ мебошанд ки онҳо бе литсензия яъне беиҷозатномаи дахлдори мақомоти давлатӣ ба кашондани мусофирон машғул мегарданд. бо мақсади ошкор намудани чунин ҳолатҳо аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ риёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе мунтазам чорабиниҳои мақсаднок гузаронида мешаванд. дар натиҷаи гузарондани чорабинии мақсаднок аз тарафи ҳайати шахсӣ ҳолатҳои ошкор гардид ки ҳатто беҳуҷҷати ронандагӣ берақами қайди давлатӣ ва дигар намуди қоидавайронкуниҳо ошкор ва ба қайд гирифта шуданд. моддаҳои 323 ва 510 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон барои худсарона баромадани ронандагони воситаҳои нақлиёт аз самтҳои муқарраршудаи ҳаракат ва ғайриқонунӣ машғул шудан ба фаъолияти мусофиркашонӣ ҷавобгарии маъмуриро муқаррар намудааст ки дар аксар вақт ронандагон таксиҳои шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ барои мусофиркашонӣ дар пойтахт аз тарафи бозрасону нозирони шӯъбаҳои бозрасии давлатии автомобилии риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дар асоси он ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. дар дилхоҳ ҷойҳо гардиш намуданд ва таваққуф кардани ин воситаҳои нақлиёт ба ҳолати муқаррарӣ табдил ёфта низоми мӯътадили ҳаракатро халалдор намудааст. яке аз сабабҳои асосие ки боиси танбашавӣ дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри душанбе гаштааст, ин воридшавии воситаҳои нақлиёти мусофиркаш аз дигар ноҳияҳои ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд. яъне аз минтақаи вилояти хатлон, вилояти суғ, аз тарафи ноҳияи рӯдакӣ ва аз дигар районҳое ки онҳо мебояд дар терминалҳое ки дар ҳудуди ҳамин ноҳияҳо ташкил карда шуданд, дар ҳудуди пойтахт ки зиёда аз 5 адад терминали мусофиркашонӣ машғул аст, онҳо бояд савор ва фаровардани мусофиронро, яъне онҳо бояд дар терминалҳо ба итмом расонанд. вале мутаассифона онҳо вориди пойтахт мегарданд, ҳудуди шаҳр мегарданд, дар ин ҷо боиси пуршидат гардани шиддатноки воситаи нақлиёт мегардад аз як тараф, аз тарафи дигар боиси бенизомӣ ва бетартибиҳои ронандагон дар ҳудуди шаҳри душанбе мегардад. дар баъзе кӯчаи хиёбонҳои пойтахт аз ҷумла Садриддин Айнӣ назди мағозаи Олами китоб, истгоҳи маркази савдои Садбарг, меҳмонхонаи пойтахт, хиёбони Рӯдакӣ, гардиши консерваторияи миллӣ, чораҳаи кӯчаи Гагарин, хиёбони Сино, маркази тиббии шаҳрии рақами 3 ва ғайри воситаҳои нақлиёти сабукрави шахсӣ истгоҳҳои худсарона ва сихиявӣ ташкил намуда озодона ба мусофирбарӣ машғуланд. бинобар ин мувофиқи талаботи моддаҳои 8 ва 24 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шудани нақлиёти мусофиркашӣ шаҳру ноҳияҳои Ваҳдат, Ҳисор ва Рӯдакӣ ба пойтахт қатъиян манъ буда. ҷиҳати пешгирӣ намудани чунин ҳолат нисбати ронандагони ин гуна воситаҳои нақлиёт чораҳои маъмурӣ андешида мешавад. аз ин рӯ зарур аст ки ронандагони воситаҳои нақлиёти шахсии таксӣ фаъолияти худро дар хатсайрҳои муайян хуб ба роҳ монанд. дар сурати чунин қонунвайронкунӣ нисбат ба онҳо нишондоди санадҳои дахлдори соҳа татбиқ карда мешавад. соли 2023 озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар байни хонандагони муассисаҳои типи нав ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар алоҳидагӣ баргузор мегардад. вобаста ба ин шумораи ҷойҳои ифтихорӣ 42 ҷой зиёд гардида, миқдори умумии онҳо ба 132 ҷойи ифтихорӣ расид. шарҳи бештар дар сюжеи навбатии барнома. дар кишвар бо ташаббусу дастгириҳои президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якчанд озмунҳо амал мекунанд ки озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз ҷумлаи онҳост. ин озмун имсол бо якчанд имкониятҳо роҳандозӣ мегардад.
ҷиҳати ҷалби васеи иштирокчиён ба озмуни мазкур соли 2023 дар ҳамаи номинатсияҳо ғолибони ҷойи сеюм аз 2 нафар ба 3 нафар расонида шуда, шумораи ҷойҳои ифтихорӣ аз рӯи ҳар номинатсия ба 6 адад расид. дар ин замина шумораи мукофоти пулӣ барои омӯзгороне ки шогирдонашон дар даври 4-уми озмун ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва шоҳҷоизаро соҳиб мешаванд 49 адад зиёд карда шуда, дар маҷмӯъ ба 84 адад расид. бояд тазаккур дод ки озмуни ҷумҳуравии илм фуруғи маърифат соли сеюм аст ки дар Тоҷикистон таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад. дар он шаҳрвандони мамлакат аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 2 гурӯҳ дар алоҳидагӣ муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии типи нав, литсейҳо, гимназияҳо ва мактабҳои хусусӣ, хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, бакалаврон ва магистрантон, ходимони илмӣ ба истиснои доктори илм, профессорон, узви вобаста ва пайвастаи Академияи Миллии Илмҳо ва Академияҳои соҳавӣ, аспирантон, докторантон, унвонҷӯён, докторантҳо аз рӯи ихтисос, омӯзгорони муассисаҳои таълимии ҳамаи зинаҳои таҳсилот ба истиснои докторони илм, профессорон, узви вобаста ва пайвастаи Академияи Миллии Илмҳо ва Академияҳои соҳавӣ, муҳандисон, конструкторон ва дигар намояндагони касбу кори гуногун иштирок карда метавонанд. ёдовар мешавем ки соли 2022 дар даври якуми озмуни ҷумҳуравии илм фуруғи маърифат беш аз 200 000 нафар аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна, литсей ва гимназияҳо, донишҷӯёну магистрантон ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок намуданд. дар муассисаҳои олии таълимии мамлакат пайваста чорабиниҳои илмиву маърифатӣ ташкил карда мешавад. ин навбат дар бинои марказии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар доираи маҳфили доимамалкунандаи хиратманд бо иштироки олимону муҳаққиқони соҳа дар мавзӯи масъалаҳои рушди адабиёт дар замони истиқлолият ҳамоиш баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. мавриди зикр аст ки маҳфили хиратманд дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон доимӣ буда он моҳе як маротиба бо иштироки олимону донишмандон ва шоирону нависандагон ташкил карда мешавад. шумораи навбатии ин маҳфил бо ширкати адабиётшинос, доктори илмҳои филологӣ профессор Аламхон Кучарзода баргузор гардид. тавре таъкид рафт номбурда мунаққид, адабиётшиноси варзида, корманди шоистаи Тоҷикистон, аълочаи маърифи Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи адабӣ ба номи Садиддин Айнӣ буда дар рушди адабиётшиносӣ хоса самти матншиносӣ саҳми назаррас гузоштааст. дар ҳамоиш зимни баромади иштирокчиён гуфта шуд ки Аламхон Кучарзода муаллифи рисолаҳои тадқиқи текстологии Одинаи Садиддин Айнӣ, хусусиятҳои миллӣ ва интернационалистии назми Мирзо Турсунзода, масъалаҳои матншиносии адабиёти тоҷик, нақди матни осори Садиддин Айнӣ, нақди матн ва масъалаҳои матншиносии насри Садиддин Айнӣ, Турсунзода маҳорат ва садоқат, таҳрири адабӣ ва фаъолияти муҳарририи Садиддин Айнӣ ва зиёда аз 300 мақолаи илмӣ ва илми оммавӣ мебошад. донишҷӯёни мо дар ҳар як маҳфили хиратманд аз ин ё он соҳаи илм, аз ин ё он соҳаи фарҳангу таърихи ҳам миллати мо, ҳам миллатҳои дигар огоҳии хуб пайдо мекунанд. хуб акнун солҳои охир ҳамин гуна тасмим шуд ки ба чеҳраҳои маъруфи худи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар доираи ҳамин маҳфил суҳбат гузаронида шавад ва суҳбате ки аз ин пештар дар давраи гузаштаи маҳфили мо буд бо шоир ва донишманди номдори мо Рустам Ваҳобзода буд ки хеле хуб гузашт ва натиҷаи хеле хубам дода тавонист. имрӯз навбат ба устоди меҳрубони мо, яке аз чеҳраҳои маъруфи илми адабиётшиносии тоҷик, профессор, аъзокорреспонденти Академияи Миллии Илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон Аламхон Кучарзода баргузор мегардад. ман хаёл мекунам ки номи муаллими муҳтарами мо Аламхон Кучарзода ба сокинони Тоҷикистон ба хубӣ ошно аст. ба вижа ба муаллимон, омӯзгорон, донишҷӯён ва алоқамандони адабиёту шеър.
дар идомаи маҳфили хиратманд ҳамзамон аз ҷониби олимони самти суханшиносии мамлакат масъалаҳои рушди адабиёт дар замони истиқлолият мавриди баррасӣ қарор гирифт. Зикр шуд, ки бо таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии мамлакат давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ дар баробари дигар бахшҳо соҳаи адабиёт низ рушд намуда, асарҳои зиёди назмиву насрӣ рӯи чоп омадаанд, ки барои баланд бардоштани худшиносии ҷавонон ва муаррифии шоистаи адабиёти тоҷик замина гузоштанд. воқеан ҳам устод аламхон кучарзода аз зумраи он олимону донишмандоне мебошад, ки дар рушди инкишофи адабиёти муосир хусусан дар соҳаи матншиносӣ нақди матн саҳми созгор гузоштагӣ ҳастанд. устод аламхон кучаров аз зумраи он олимоне мебошанд, ки таълимдидаи бевоситаи мактаби илмии устод соҳиб табаров ва муҳаммадҷон шукуров ҳастанд ва имрӯз боиси ифтихор аст, ки устод аламхон кучаров дар баробари тарбия намудани олимони ҷавон, докторону дигар нафарон дар сохтмонҳои азим, иншоотҳои азиме, ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон нақш дорад. Масалан, мо гуфта метавонем, ки устод аламхон кучарзода имрӯз ба хотири ана ҳамин иншооти аср роғун, ки бевосита саҳмгузори он роҳбари давлати азизамон аст, роғуннома дорад. дар баробари ин устод аламхон кучаров истеъдоди хуби шоирӣ доранд ва чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, маҳз бо ташаббуси раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар мавриди ободкориву созандагии шаҳри Душанбе, гулкории шаҳри Душанбе тамоми қишрҳои ҷомеа камари ҳиммат бастагӣ ҳастанд ва устод аламхон кучарзода аз зумраи анамин олимоне мебошад, ки барои гулкорони шаҳри Душанбе маҷмӯаи ашъори худашонро рӯи чоп овардагӣ ҳастанд. тавре ишора шуд, меҳмони навбатии маҳфил дар самти матншиносӣ мавқеи шоистаеро дар илми адабиётшиносӣ соҳиб аст. таҳия ва нашри матни илмии интиқодии қиссаҳои одина марги судхӯри устод Садиддин Айнӣ ва матни саҳеҳи рисолаҳои Қудусия, маърифати нафс ва дарвешияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҳам аз ҷумлаи корҳои мондагони номбурда мебошад. дар идомаи маҳфил аз ҷониби ҳунармандони ансамбли халқии Наврӯзи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон суруду атронаи ватандӯстона пешниҳоди аҳли толор гардонида шуд, ки онҳо аз ҷониби шоирони тавоноимо дар солҳои соҳиби истиқлолӣ таълиф шуданд. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилооти вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. сиҳатманду сарбаланд бошед.